Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар видеонавори имрӯза 17 та мошинай, 3таш трактори фурӯшияй, якташ камазай бародаро, якташ портер. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва як дона лайка барои пешравии канали мо баҷеҳ ва фикрҳои худтонро ҳатман дар комментария бинависед. бародаро, аз шумо ҳамиқа хоҳиш ки видеои моро агар битонед падилица кунед. Худо нигаҳбонтон бошад. Чизе ки дар шумо маъқулай ҳатман дар комментария бинависед, мо баҳри шумо иншоалло пешкаш мекунем. худо нигаҳбон бародарои азиз. ҳатман видеои моро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Якум мошини фурӯшӣ. Лада Приора, соли баромадаш 2008 солаи сӯзишворӣ бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. ҳуҷҷатош мега ҳамаш садай, нархша 30,000 сомонӣ мега ки мега вообще дига арзон кардан наметонам бародаро. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. мошини хубай мега, ягон айб надора, ягон камбудӣ надора. марҳамат ина бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 60 марҳамат занг занед. дуюм мошини фурӯшӣ. Дайво Матис, соли баромадаш 2001 солаи сӯзишвориш бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.2, коробка передачи механикай. ҳамаи ҳуҷҷатош мега садан, ягон камбудӣ надорад, 4 дараш электропакетай. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нархша 24,000 сомонӣ мега ки мега бо савдо мешава. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин дар шаҳри хуҷандай бародаро, нархаш 24,000 сомонӣ. сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, соли баромадаш 1993 сол, сӯзишвориш бензини холия бародаро, кузов хачбек, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин танҳо падар мега ҳайкардагӣ, ягон камбудӣ надора, ҳамаш садай, ҳуҷҷат ҳам дорад, нархша 20,000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Абдурахмони Ҷомӣ, нархша 20,000 сомонӣ. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. мошинчаи хубай, марҳамат занг занед бародаро. чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla Verso, соли баромадаш 2006 солаи сӯзишворӣ бародаро, бензини холияй, кузов караван вореай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳамаш садай қарор дорад дар шаҳри Ашт, дар ноҳияи Ашт. нархша 80,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. бо алишан мега мешава ба Opel. марҳамат, касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯшӣ. ина бародаро, трактори фурӯшӣ MTZ 80, соли баромадаш 1984 солай, хай сӯзишвориш ҳам дизелне бародаро, трактор беҳад трактори ба қуввати хубай. нархша 55,000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. трактор қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, нархаш 55,000. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107, соли баромадаш 2011 солай, сӯзишворӣ бензинай, кузов седанай, объем мотори 1.7, коробка передачи механик. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар Қурғантепа, нархша 55,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай. мошин навай мега, ягон камбудӣ надорад. 0007 номрошина рақамҳоро худтон бинед. мошин ягон камбудӣ надорад. нархаш 55,000 сомонӣ. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Land Cruiser Prado, соли баромадаш 2005 солаи сӯзишворӣ бензин газай, объем моторш 2.7, коробка передачи автоматай. дар ҳолати хуб қарор дорад.
тонировка ва документош нав кардагиам бародаро. Нархша 162000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат да алоқа бошед бародаро, занг занед, пурсон шавед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico, соли баромадаш 1997 солай, сӯзишвории бензини холия, кузов хачибегай, объем мотор 4 0-10 коробка передачи автоматай бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар ноҳияи Бустон. нархша 10000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. нархаш 10000 сомонӣ бародаро. нӯҳум мошини фурӯшӣ ина бародаро трактор Т40 нархша 20000 сомонӣ мега. трактор қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. трактор мега дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ замин ҷеф мекунӣ бародаро. нархаш 20000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2112, соли баромадаш 2008 солай, сӯзишвориш бензини холия, кузов хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. срочно мега сум дар кораи мошинча навай, мотор приёра задагияй, ягон камбудӣ надора. хай ина бародаро, хутон бинед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. нархша 17500 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дар буфаҳмед бародаро хутон. 11 мошини фурӯшӣ Mercedes Benz S-Class, соли баромадаш 1995 солай, сӯзишвории бензин газай, кузов седанай, объем мотор 1.8, коробка передачи автоматай бародаро. Mercedes отличное состояние, документош садай мега. Mercedes қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 40000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. сӯзишвории бензин газай бародаро. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешидад 40000 сомонӣ. 12 мошини фурӯшӣ ина бародаро, як трактори МТЗ 80, нархша 50000 сомонӣ мега бародаро, бо савдо мешидад. трактор қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархаш 50000 сомоние, бо савдо мешидад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат да алоқа бошед. 13 мошини фурӯшӣ грузовой КамАЗ бародаро, 70000 сомониш мега. 4 баллон навай, 4 миёна хадавоиш сада, ягон дард надора мега. нархша 70000 сомонӣ мега ки бо арзонан мешидааст. КамАЗ қарор дорад дар ноҳияи Восе. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби КамАЗ дастрас кунед. 14 мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли баромадаш 2003 солай, сӯзишвории бензин газай, кузов караванай бародаро, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархша 50000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби Opel Astra G пурсон шавед. 15 мошини фурӯшӣ ина бародаро, Hyundai Partner грузовой, соли баромадаш 2007 солай, нархша 83000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. Партер қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархаш 83000 сомонӣ ай. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аими бародар худаш дастрас кунед. 16 мошини фурӯшӣ
Opel Astra F соли баромадаш 1996 солаи сӯзишвории бензин газай бародаро. кузов хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷаббор расулов. нархша 30,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. 4 баллони нав дорад. мошин вагонай, ягон камбудӣ надорад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин пурсон шавед. нархаш 30,000 сомониш мега. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 17 мошини фурӯшӣ. хондаи старекс бародаро, соли баромадаш 2003 солаи сӯзишвории дизелай. ина бародаро, объем мотораш dvd, коробка передачи механикай. дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад дар ноҳияи қумсангир. нархша 40,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, аз соҳиби мошин пурсон шавед. бародаро, барои тамошотон раҳмати калон. худованд ҳаматан нигаҳдор боша. бародарои ғариби ма.